дуруди бе поён. Агар ки ту тоҷик бошӣ, тоҷикистонӣ бошӣ, ҳатман ин видеоя то охир тамошо ки барои ки бисёр муҳим аст барои тамоми як шаҳрванди Тоҷикистон. ҳамин рӯз мо аз рӯи тартиби корӣ барои наворбардории филм омадем. фарел чӣ ном дорад? Фарел чӣ? Фарел баҳор. ва дар як лаҳзае ки масалан дар кор буд хизматчиёро файрод кардем барои заказ кардан. қатиман узбакӣ гап зад ва баъд ман гуфтам чаро ту узбакӣ гап мезанӣ? Мега ки ман намедонам. баъд гашту русӣ гап зад, яъне русӣ гап мезана, узбакӣ гап мезана, аммо тоҷикӣ гап намезана. ман ҳайрон шудам, ҳайрони зор. ин кор барои ман хеле даҳшат буд. ман намедонам кӣ ҷавоб медиҳад барои ин чиз. хеле худ ман бечора ҳис кардам. он рӯз мо ай ӯзбекистон омадем, ай Самарқанд сафари ҳунарӣ доштем. дар ҳамун ҷам ҳамин хел аст. масалан қатъи тоҷикои бечора қатъи тоҷикӣ гап намезананд, аммо дар дили шаҳри Душанбе нохост, яъне бардошт кардани ҳамин хел як вай. ва ман гуфтам ки вой бар мо, ман намедонам ира ки чӣ хел баҳо метиҳад. гуфтам вой бар мо ки гоҳо мегем истиқлолу гоҳо мегем мо ва дар дили шаҳри Душанбе як пойтахти дига сохтем ки номуш ба номи як кишвари ҳамсояи мо. дӯстон, касе намешиносад ин шахсро. ин Қурбон Собир аст, яке аз ҳунармандони пеши Тоҷикистон. мо бар зидди ягон миллат ҳам нестем, ягон давлат ҳам нестем. лекин як дақиқа тасаввур кунед ки дар маркази шаҳри Тошканд як чойхонаи тоҷикӣ кушода шавад ва дар он ҷо хизматрасонон бо забони тоҷикӣ ва русӣ ҳарф зананд, балки ба узбекӣ ҳарф назананд. медонед чӣ ҷангу даъвою девонагарӣ мешавад он ҷо? бардоро ин як хушрӯ фикр кунед. оиди забони тоҷикӣ дар Самарқанду Бухоро, дар Сурхандариё и дига мавзӯи хеле калонай, лекин мо оиди шаҳри Душанбе гап мезанем. бардоро агар ки ин гуна чойхонаҳо, ин гуна корхонаҳо дар маркази шаҳри Душанбе, дар маркази тоҷикони дунё кушода шавад ва ба забони тоҷикӣ, забони миллӣ хизматрасонӣ карда нашавад, чӣ даркор аст барои мо ин гуна ҷойҳо? бардоро хубаш ки наравед ҳамин ҷоҳо, хубаш ки ҳамин ҷоҳоя манъ кунанд, маҳкам кунанд, несту нобуд кунанд. мода даркор нест. бардоро бедор шавед, ҳой мардуми Тоҷикистон, ҳой мардуми тоҷик, ин гуна ҷойҳо наравед. ҳазору як таи дига ҳамун чойхона ҳам аст, дигар ҷой ҳам аст. инаме ки хизматрасонӣ накардан ба забони модари худ, наравед он ҷо дигар. фаҳмидед бардоро? байкот кунед, наравед. барои ҳамин эҳтиромона хоҳиш мекунем аз менеҷери ҳамин гуна ҷойҳо ки то ки омӯзонанд ё ки намедонам ёдишон тиҳанд, коре кунанд ки дар маркази шаҳри Душанбе бо забони тоҷикӣ ҳатман ҳама гуна корҳо хизматрасонӣ карда шавад. ин як фикри ақидаи ман буд. дар амони худо бошед. хутуна нависе фикри ақидаи хутуна.